Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳ. Бародаро, илтимос, гапҳои моро то охир гӯш кунед. Бародаро, ҳазор раҳмат барои ҳамаи дастгириётон, барои ҳамаи меҳнатҳое, ки дар ҳаққи мо менӣ, ҳамун класса меҷиқӣ, комментария хуб менависӣ, тамошо мене видеомо. Барои ҳаматон раҳмати калон, ба ҳаматон, бародарои ғариб, ба ҳаматон раҳмати калон. Аз замин то осмон аз шумо миннатдорум, бародаро. Худованд ҳаматон нигаҳдор боша. Касоне ки мақсад канали моро дастгирӣ кардан мехоҳанд, картаи Сбербанки мо дар описания ва дар комментария закрепить кардагиай. Чанд қай метавонед, зуртон расидагӣ, иншааллоҳ, ёрдами худро расонед. Мо бирем, ба навор бигирем, пешкаши шумо беҳтарин наворҳо кунем. Ба шуморам хуб мешавад, ба мора. Худованд нигаҳбонтон боша. Ва бародарон, ногуфта намонад, чизе шумо дар маъқулай, ҳатман дар комментария, бародарон, нависед, дар комментария нависед. Иншааллоҳ, мо ба навор мегирем, пешкаши шумо мекунем. Дар навори имрӯза буқоҳои калон, буқоҳои майда ай 5500 сомонӣ сар мешавад то 18, 20, 25 ҳазора. Ҳатман видеоро то охир тамошо кунед ва дастгирии худро фаромӯш накунед. Лайки бо бигира, бародарон, биҷиқед ва видеоро поделиться кунед. Худованд нигаҳбонтон боша. Видеоро то охир тамошо кунед. Дӯстони азиз, сарпарасти видеороликҳои канали мо компанияи Софсавдо мебошад, ки дар он ҷо шумо метавонед доруҳои гиёҳӣ барои рехтани мӯи сар, ришро ғафз кардан, сафедии пӯсти бадан, худро фарбе ё хароб кардан ва дигар бемориҳое, ки дар рӯи экран мебинед. Барои дастрасӣ кардан ба рақамҳои дар рӯи экран буда занг занед. Доставка дар Москва ва Санкт Петербург дар муддати як соат ва ба дигар шаҳрҳои Россия дар муддати 3 ё 4 рӯз. Софсавдо — ба ҳама дард даво. Бародаро, буқара 17 000 мега, нав дуровардагиша, бозори чӣ кардӣ нест. 17 000, 17 000-ш бозорда савдош кардӣ нестам. Бародаро, буқа нархш 14 000, бозорда 12 000-ш кайсан, розӣ нест. Да 12 000, бозорда 12 000-ш. Соҳиби буқа худаш 14 000-ш гуфтайсан. Ина, бародаро, буқаи алабала нархша 15 000 мега, бозорда 14 000-ш кайсан, розӣ нест. Буқаи беҳтарин, буқаи боқидаги, бародаро, 14 000 нархош. Бародаро, буқара 10 000 мега, мега, маслиҳат менем, 10 000 бо савдо мешавад. 10 000 мега, бо савдо мешавад. Ина буқа, бародаро, даҳним таш мега, нархша даҳним мега. Да 10 000 да вообще ина надудест. Нав савдош кайсан, бародаро, наметешда 10 000. 10 000 розӣ нест. На, бародаро, буққаи фурӯшӣ 83 000 савдош кайсан. 83 000 савдош кайсан, ва 83 000 розӣ нест. 83 000 савдо кайсан. Ина, бародаро, буққа 7,5 ҳазорш мега. Бозор чанд дора ира? 7,5. Бозор 7,5-ш кайса. Шумо чандш меге? Мо 8. Якам 8-ш мега, бозорда 7,5-ш кайса. Да иқа розӣ нест вақт. Бака? Ва 8 шава. Да 8 мега, ошу шава ина. Бародаро, буққаи фурӯшӣ нархша чанд гуфти, ака? 8000, 9000, 9000-ш мега, бозор 8000-ш кайса, розӣ нест. Бародаро, буққаи боқидогирам нест. Соз иша чанд кай, акаҷон? Ира қати удгариш якҷоя 18 000 мега, бо савдо мешавад. 18 000 мега, бо савдо мешавад. Ира қатинаи 18 000 мега. Бародаро, буқа. Чандш гуфтӣ? 12 000, нархша 12 000 мега, бозор 10,5-ш кайсан. 10,5 розӣ нестем. 12 000 нархаш. Бародаро, буқай фурӯшӣ. Нархша 11,5 гуфтия? 11,5 ҳазор мега нархша. Бо савдо мешавад. Дар бозор 9,5, 10 ҳар хел кайсан, розӣ. 11 000 нархаш. Бародаро, буқай фурӯшӣ. Чанд гуфтӣ нархша, ака? 5,5 бошад. 5,5 ҳазор нархша мегирам. Мешидаги ҷош 5,5 ҳазор. Бозор да арзонш кайсан, розӣ нест, да панҷ, да чор сесад, чор чорсад розӣ нест. 5,5 мега, кам мебити ош шавад. Ина бародаро, буқора ҳар диша чанд гуфтӣ? 15 ҳазору? Ҳар диша 15 000 мега. 7,5 ҳазори. Бо муомила дора, бо савдо мешавад. Ҳар диша 15 000, 7,5 ҳазориш мега, бо савдо мешавад, бародаро. Бародаро, бақара 13 000 мега. 13 ҳазорш мега, бо арзон мешавад, савдо мешавад. Бозор чанд дора, акаҷон? 12. Чанд кадак? Ҳар нархш кайсан. Ҳар нарх якул номаълум. Бародаро, буқай алабала. Нархша чанд гуфти, акаҷон? 9,5-ш гуфтайсан, бозор 83, 84 ҳар хел ая. 83, 84-ш кайсан, розӣ нест дақиқа, бародаро. 9,5 нархш, бародаро. Ина бародаро, шашиш мега буқора. Буқои ёшан. Шаши. Бозор чанд чӣ дора, ака? Бозор чанд чӣ кайсад? Бозор ҳар қадар дора 47, 46. 47, 46, 4700, 4600 кайсад. Надорам. Барои ғариб. Ҳар хеле нарх наво. Барои фаҳмидан нарх наво, ака. Бародаро, нарх наво дар бозор Чӣ метибад? Ина бародаро, буқо нархоша гап мезанем. И чанда, ака? Да? Ира 10 500 мега. И дигари чи? 11? Иша 11. И дигари чи? Зардакаш. Да? Успедаш чи? Уша 9 мега. У дигариш 8 500. Ина бародаро. Дигариш 8 500. Бо савдо мешаванд, не, ка? Бо савдо мешаванд. Ина марҳамат. Ина бародаро, буқа 6,5 ҳазор нархш мега. Бозор чанд чӣ кайса аст? 61. 61, 62. 61, 62 гуфтааст, дақиқа розӣ нест, бародаро. Ина буқа. Ина буқаи калон бура дар бозор. 18 000 нархша мега. Бозор 13 200 шикаист аст, розӣ нест дақиқа. 18 000 нарх дора, бародаро. Буқаи калон. Бародаро, буқара 9,5 та мега. Бозорда 8,5 ташкаиса наметияш. 9,5-аш гуфтаиса, дар бозор 8,5-ш кайса. Ина бародаро, буқаи боқидагӣ тиёр 11,5 бозорда нархш кайса наметияш. 13 ҳазорш меган, дар 11,5 розӣ нест, бародаро. Ира гуфтумаш нуштай гуфтам гуфтанда ма гирифтӣ. Намедонам, онҷа хе гирифтам. 37,5. Чун ба худо. Бародаро бақай боқидагӣ тиёр 11.5 бозор да нархш кайса наметиҳад. 13 ҳазорш меган да 11.5 бозор бародаро. Намедонам онҷа хе гирифтам. 37.5. Чун ба худо.